ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, аз ҳар якояки шумо хоҳиш мекунем ки навори мара паҳн кунен, лайк монен ва комментария монен. ҳамин чиз беҳад муҳим аст бародаро, лично барои ҳамин бародарое ки дар шаҳри Россия ҳастанд, дар ҳамин ҷо ҳастанд, ҳамин чиз муҳим аст. илтимос аз шумо хоҳиш монем мекунем ки лайк ва комментария худтона бигзорем ки штоби ҳамин мардам дар ҳамин хеле тафриқаҳо чӣ нашаванд, фанду фаребҳо дохил нашаванд, қуш нашаванд, аз паси кор бори худшон шаванд. бародарои азиз, тавсиятон метам бародар мона граница мерава, кадоме ки граница ракиен марҳамат занг бизанен акада, алҳамдулиллоҳ ки барозигии аллоҳ мебаратон соғ саломат меёратон. дуюмаш бародарои азиз, кадоме ки мехоҳем ки авиакаса билет марҳамат занг бизанен, боварӣ комил қатъӣ ҳамаш худам ҷавобгарам, алҳамдулиллоҳ ки ҷавоб мегӯм, ягон проблема намешавад. хоб бародарои азиз, нигоҳ кунед ин навои чизе ки мебурад дар ҳамин ҷа хуб бихоненаш. хонданаш бародарои азиз, аллоҳ шоҳид аст бародари азиз, як кабе гуфтестанд ки ҳамин чизо бояд бишавад, не ки ман ҳамин қаб барои шумо мерасонам ки э бародари мусалмон, э бародари тоҷикам, маҳани мусалмонам, маҳани тоҷикам, ба хотири аллоҳ ҳар коре ки бошам мекунам, не ки ин чизое ҳастанд фанду фаребанд, ин чизое ҳастанд ки тафриқа медозанд, мерен дар намои дурун медроен, як кор мешава, худо бизанам ку аллоҳ шоҳидай беғарзаи падару модарат ягон кас страдад намекунад. мекушен падару модаротона мекушен, э бачаҳо, ҳамин падару модароро мо омадаем ки дар ҳамин ҷа ягон сумакшон роӣ кунем бечораора, ягон чизишон роӣ кунем ки як зиндагии хуб кунанд, як беҳбудӣ кунанд, як зиндагии ошиқонаи худшона ба сар бибаранд. На ин ки мо дар ин ҷа биёем дар ин ҷа барем тирма бишинему бигирем давле нишон кунем бикушемшон. бародарои азиз, валлоҳи қасам мегӯм, ба хотири аллоҳ дӯстон медорам, дар мин тафриқа дучор нашен. ягон сценарен, фақат барен аз паси кори бори худтон шен, коркунӣ омагиен бирен. бародаро, ман медонам дидестам дар масҷидҳо чӣ кор мекунанд, чӣ кор намекунанд, но бародаро, шумо намедонед оли чӣ гапай. значи вақте ки ман бояд и гапа ки гуфтам, шумо бояд бифаҳмед, бояд ки дарк кунем. бародарои азиз, шумо оли намедонед чӣ гапай, ёшен хунтон дар ҷӯшай, як кас ҳетатон мекунад, дар ҳамун дурун медроен ку ба худо қасам мегӯм, э мардам фоидатон намекунад, аз паси кортон шен. ту мехоҳӣ ки шутоби тинҷӣ ва амонӣ боша, дуои яроқи мусалмон и дуо аст. бародарои азиз, дуо кунед, иншоалло ба амраи худо ҳамаш хуб мешава, ҳамаш тинҷӣ ва амонӣ мешава, ягон проблема намешава. фақат дуо кунед. ман аз шумо хоҳиш мекунам, бо мегӯм, дар ҳамин хел тафриқоҳо андохта нашен, дар як ҷо ҷанг мешава, дар як ҷо як чиз мешава, нарен надроен. вазъият так шумо худтон дидестен безебанд. бо мегӯмтон бародаро, наздик нашен, ягон чиз нашен, метонен ҳамин рӯзда бирен аз паси кору бори худтон накунен, барен ҳамин корҳои худтон накунен, ҳамаш иншоалло ба амраи худо хуб мешава, ҳамаш бо свои время меоя, лажид мешава, ҳамаш хуб мешава. барои ҳамқа хоҳиш мекунам, ягон ҷо нарен, ҳамин навора роӣ кунен, паҳн кунен. шумо медонед ку бародаро, ман ҳар як навори хеле просто так намекунам. значи мара ки бифаҳмен, худо нигаҳбонтон боша, дар амони аллоҳ бошед.